салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ҳар як падару модар мехоҳад ки фарзандаш қуроонхон бошад. ҳоли барои шумо як чизи хубе нишон медиҳем. Иншааллоҳ якҷо мерем, бо ҳам мебинем. ин чиз азбукаи арабӣ мебошад, барои фарзандако бениҳоят писанд меояд, ман гумон мекунам. иҷа алҳамдулиллоҳ мебинед ҳама ҳуруфҳои арабӣ аст ва 4 та қул 1 2 3 4 сураи фотиҳа, кавсар ва ғайраҳу ва ҳоказо. агар шумо мехоҳед ки фарзандаҳои шумо навиштанро ёд гиранд, бо ёрии ин ручка метавонед алҳамдулиллоҳ нависед ва бо ёрии ҳамин метавонед ки боз ҳам кур карда ҳар намуд ҳарфҳо ва расмҳо кашед. ва билохира мехоҳам ки барои шумо тарзи истифодабариашро нишон диҳем. инҷо ҳама ҳуруфҳо ва ин тугмачае ки мебинед ҳама дуоҳо ва чӣ хеле ки гуфтем дар боло, инҷа ҳама оятҳо. барои дастрас кардан иншааллоҳ муроҷиат кунед, мо дар хизмат ҳастем. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات